дар Тоҷикистон аз 1 июл ба оилаҳои камбизоат кӯмакпулии иҷтимоӣ таъин мекунанд. ҳукумати Тоҷикистон бо қарори худ аз 14 майи соли равон механизми таъин ва пардохти кӯмаки унвонии иҷтимоиро дар ҷумҳурӣ тасдиқ кард. дар санад ба амали сохтани таъину пардохти кӯмаки унвонӣ, суроғавӣ, таъиноти иҷтимоӣ ба оилаҳои камбизоати ноҳияҳои зерин дастур дода мешавад. дар вилояти Хатлон, ноҳияҳои Вахш, Восе, Данғара, Дӯстӣ, Кӯшониён, Носири Хусрав, Мирсаид Алии Ҳамадонӣ, Қубодиён, Хуросон, Ҷайҳун ва Абдураҳмони Ҷомӣ. дар вилояти Суғд, ноҳияҳои Ашт, Мастчоҳ, Ҷаббор Расулов, Бобоҷон Ғафуров, Деваштиж ва Спитамин, шаҳрҳои Гулистон, Исфара ва Истиқлол. дар ноҳияҳои тобеи марказ, ноҳияи Варзоб, шаҳрҳои Ваҳдат, Роғун ва Турсунзода. дар Душанбе, Ҳамаичор, ноҳияи пойтахт. дар ин санад ҳеҷ кадоме аз шаҳру навоҳии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон зикр нашудааст. ҳаҷми солонаи кӯмакпулӣ ба ҳар як оилаи камбизоат 464 сомонӣ 8 нишондиҳанда барои ҳисобро ташкил медиҳад. кӯмакпулиҳо дар семоҳа ба маблағи 116 сомонӣ 2 нишондиҳанда барои ҳисоб тариқи воҳидҳои Бонки давлатии амонатии Амонатбонк пардохта мешаванд. кӯмаки унвонии иҷтимоӣ ба оилаҳо ва шаҳрвандоне дода мешаванд, ки дар ҳолати душвори зиндагӣ қарор дошта, аз ин ҳолат мустақилона баромада наметавонанд. барои гирифтани кӯмаки унвони иҷтимоӣ шаҳрванд ё сардори оила ба унвони бахши ноҳиявӣ, шаҳрӣ, ҳифзи иҷтимоии аҳолии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ариза навишта, онро бо 2 ҳуҷҷат маълумотнома дар бораи ҳайати оила ва маълумот дар бораи молу амволи аъзои оила ба кумитаи маҳалла, ҷамоати шаҳраку деҳот ё идораи моликони манзили ҷойи иқомат месупорад. ба шаҳрвандони пиронсол, ки дар ҳолати душвори зиндагӣ қарор мегиранд, кӯмаки унвонии иҷтимоӣ ба таври истисноӣ таъин ва пардохт мешавад. ба оилаҳое ки маъюбони гурӯҳи 1 ва 2-ро таҳти сарпарастӣ доранд, инчунин ба волидони яккаву танҳо, ки кӯдаки маъюбро тарбия мекунанд, зимни муайян кардани нишондиҳандаи умумии сатҳи зиндагии оила афзалият дода мешавад. хароҷоти пардохти кӯмакпулӣ аз ҳисоби бюҷети давлатӣ таъмин мегардад.